фаъолияти ширкате ки дар бораи сохтани пойгоҳи биткоинсозӣ дар тоҷикистон хабар дода буд барҳам хӯрдааст. мақомот гуфтанд ганҷ технологӣ хилофи қонунҳои кишвар фаъолият мекард. ганҷ технологӣ парванда аз ҷониби суди иқтисодии вилояти Хотон баррасӣ шуд. шикояти онҳо инчунин аз ҷониби коллегияи марҳилаи кассатсионӣ баррасӣ гардида ҳалнома бетағйир монд. охири соли гузашта як ширкати технологии мустахар дар Ҳонконг хабар дода буд ки санадеро дар бораи сохтани зербунёди лозим барои коркарди пули диҷиталӣ аз ҷумла биткоин дар Тоҷикистон имзо кардааст. бар асоси ин санад ду тараф ба Тоҷикистон технологияву компютерҳои қавӣ барои коркарди пули диҷиталӣ меоранд ва насб мекунанд. аммо баъдан кумитаи андози Тоҷикистон ба додгоҳи олии иқтисодӣ шикоят бурд то фаъолияти ин ширкат барҳам дода шавад. خیلی حالات بسیار است. من از 3 سال 4 سال آخر شد همه شرکت‌ها خواهش میکنن کوشش میکنن که به هر راه واسطه با فعالیت‌های غیر قانونی مخصوصا ما بیتکوینش میکنیم مشغول شد. قانون جاری ما متأسفانه هیچ یگان سند نیست. من 60 سال گذشته هم چند مرتبه مسئله بود ما کارهای نظارتی کرده بودیم یک جای مقامات قدرت قطعی. назари масъулони ширкати ганҷ технологӣ то лаҳзаи нашри матлаб дастрас нашуд. мутахассисон мегӯянд барои коркарди пулҳои диҷиталӣ ки ҳоло на дар ҳама кишварҳои ҷаҳон қабул мешавад компютерҳои қавӣ ва нерӯи барқи зиёд лозим аст. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ки биткоин дар қонунгузории кишвар ҳамчун воситаи муомилот эътироф нашудааст ва ҳама гуна муомилаҳо дар қаламрави кишвар ҳатман бо сомонӣ сурат мегирад. дар гузашта низ мақомоти Тоҷикистон аз боздошти чанд нафар хабар дода буданд ки дар истихроҷ ва ё мусоида дар додугирифт бо пули рақамӣ ба мисли биткоин даст доштанд. аз ҷумла дар вилояти Суғд 4 нафарро дастгир карда буданд, вале мақомот ошкор нагуфтанд ки онҳо барои надодани андоз аз даромади додуситат бо пули рақамӣ гунаҳгор мешаванд ё дуздии ҳазорон киловатт нерӯи барқ ки компютерҳо барои ҳифзу рамзгузории пули рақамӣ истифода мебаранд.